мо ҳамроҳи сенатори ризои фарзандмо зери хатар қарор дорем. Барои ҳамин ман тасмим гирифтам ки бо воситаи пикет зиёда аз 70 нафар назди қасри президент бо шиори шиканҷа несбот шиканҷа майдондорӣ кунем. Бо иҷозати албатта вазири адлия муҳтарам Рустам Шомурод ман иҷозат гирифтам ва арзаи барои пикет ташкил карданро низ имзоша гирифтам, аз қайд гирифтам. Барои ҳамин ман интизори иҷозати муҳтарам вазир ҳастам. То оне ки иҷозат диҳанд ман майдонда пикетдорӣ мекунам. Аллакай иҷозат доданд ё не? Албатта ба қайд гирифтан иҷозаташа салоҳияти инода вобастагӣ дорад. Тӯли чанд рӯз гуфтанд? Ин албатта худаш мушаххас мекунад ё иҷозат метиҳад ё не. Ин салоҳияти инода вай дорад. Лекин ман он чизе ки манда вобастагӣ дошт ман пешниҳод кардам, барои иҷозат гирифтани пикет ариза пешниҳод кардам. Мана ин намунаи вайаш аст. Bu maqsad